Бо ному ёди Худои меҳрубон. Салом, нур, баракат, ишқ ва зебоӣ дар хонадонатон. Умедвор ҳастам, ҳамагӣ хубу сиҳату солиму бардам ҳастед. Як инсон агар дар ҳамин шабу рӯз бихоҳад барои кишвари худ, барои ҷомеаи худ ва барои ҳамватанони худ кори хубе анҷом дода бошад, тамоми роҳҳо ва тамоми шароитҳо муҳайё аст. Ин танҳо баҳонаҳо ҳаст, ки намегузоранд, ки мо як кори хуберо анҷом бидиҳем. Дӯст ва бародари мо, ҳамкасби гиромии мо Дилшоди Раҳматуллоҳ, новобаста аз оне ки худашон муҳоҷир ҳастанд ва дар як шароити вазнин кору фаъолият мекунанд, як иқдомеро пеш гирифтанд, ки воқеан сутуданист. Ва ман аз ин минбар ба Дилшоди азиз сипос мегӯям, барор мехоҳам ва гуфтанӣ ҳастам, ки ин коратро идома бидеҳ. Воқеан, ҳам гуна ки мо суҳбат кардем, ин кор кори муфид аст ва кори хуб аст. Дар баробари китобҳои садоӣ ва ҷавонони дигар ҳам баъзе корҳои дигарро карда истодаанд, ки як рӯзе аз онҳо ҳам қисса хоҳем кард. Ва бубинед, ки ин барномаи Китобхон сабаб шуд, ки чӣ қадар корҳои хуби дигар дар ин ҷомеа, дар ин кишвар пайдо шаванд ва Худо кунад, ки ин корҳо самари беҳтару хубтаре бидиҳанд. Биёед, қиссаи Дилшодро кунем ва аз забони худаш мешунавем, ки таҳти чӣ шароите имрӯз барои мо, фарзандони мо ва ҷомеаи мо аудиокитобҳо ё китобҳои савтӣ ба истилоҳ омода мекунанд. Ва баъди тамошои қиссаи Дилшод шумо фикру андешаву мулоҳизаҳоятонро барои барномаи Китобхон бинависед. Дуруд. Шӯхӣ ба шӯхӣ, 8 моҳ шуд, ки ман дар ғарибиам ва мепурсед, сахт аст? Албатта, вале на барои он ки дар ду баст то 14-16 соат кор мекунам, на барои он ки рӯзе нест ҷое аз узвам дар оташаки кафшер насӯзад, на барои он ки ҳар рӯз як қонуни нав барои муҳоҷирон мебароранд ва на барои он ки аксар ҳамватанони худат аз пушт корт мезананд. Сахт аст барои он ки назди падару модарат нестӣ, бо зану фарзандат вақт намегузаронӣ, дар кори дӯстдоштаи худ нестӣ. Ва хуб, бигзарем. Наомадам гила кунам, омадам аз шуғле қисса кунам, ки ҳарчанд даромаде наёрад, вале малҳаме барои ин ҳама сахтиҳои боло гуфтаам то ба ҳол шуда. Шуғли ман дар ғарибӣ таҳияи аудиокитоб аст. Бароҳат бошед, то қисса кунам, ки чӣ гуна ин шуғлро ёфтаму ва то ба имрӯз аудиокитобҳо таҳия мекунам. Дар ватан барои шунавандаҳо китоб мехондам, ки он ҷузъе аз бахши барномаам дар радиои имрӯз буд бо номи «Шабнавард». Чун Русия омадам, то патент гирифтан филму сериалу даруни сомонаҳои иҷтимоӣ ғарқ шуда будам. Албатта, гоҳ-гоҳе навор таҳия месохтам, вале он дигар кайфияте намедод, монанди он ки дар ватан то истгоҳ нашр мекардам. Чун ба кори кафшергарӣ гузаштам, дастҳо бо он асбоб ба қавле дӯст шуданд, вале асобро фикрҳои гуногун ва мусиқиҳои рангоранг хаста карданд. Аз канали телеграмии Китобхон китобҳои савтӣ ба шунидани аудиокитобҳо гузаштам. Дар рӯз 10-12 соат китоб гӯш мекардам ва ин кор барои ман дар кори кафшергарӣ нерӯ медод. Вақти худро чунин тақсим карда будам: субҳ то нисфирӯзӣ китобҳои тоҷикӣ, баъди нисфирӯзӣ то шаб подкасту асарҳо бо забони русӣ. Тақрибан дар 1,5-2 моҳ аудиокитобҳои тоҷикии он канал тамом шуданду подкастҳои писандидаам ҳам. Аз он ки пешбарандаи канали телеграмии Китобхон китобҳои савтӣ акаи Муҳаммадро мешиносам, навиштамшон, ки ака, агар китобҳои савтии нав нагузоред, қаҳрам меояд ва худам ба таҳия кардани аудиокитобҳо мегузарам. Ҷавоби он кас ҳам хеле ҷолиб буд: «Пешниҳодат қабул, ман интизори китобҳои савтият. Кай шурӯъ мекунӣ?» Ман ки маблағи дурустҳисобӣ кор мекардаму мекунам, дар фикри ҷой барои сабт, микрофон ва ноутбук шудам. Бо кӯмаки дӯстам Исматулло барои ҳадди ақал қувват кардани тадвини аудио ноутбуке пайдо кардем ва онро харидорӣ кардам. Бо пешниҳоду маслиҳати Исматуллову Муҳаммад китоби аввалин «Молхонаи» нависанда Ҷорҷ Оруэл интихоб шуд. Ҷорҷ Оруэл, «Сарои чорпоён», «Молхона», аз англисӣ тарҷумаи Усмоналӣ Латифӣ, дар қироати Дилшоди Раҳматуллоҳ. Аввалин ҷое, ки барои сабти аудиокитоб интихоб кардам ва фикр мекардам, ки ин ҷои оромтар аст, ҳамин ошхона, ошхонаи корхона аст, ки нашрро ман сабт кардам, тадвин сохтам ва равон кардам ба дӯстон, то баҳо бидиҳам. Чӣ хеле ки шумо ҳам дидед ва дӯстонам фақат як чизро такрор карданд: ин садо, ин утоқ эхо дорад, яъне садои ман баргашта такрор меёбад. Ва ин яке аз нуқсҳои нобахшиданӣ дар таҳия сохтани аудиокитоб аст. Рӯзе ба қавле меҳмони ҳуҷраи ҷиянам шудам. Бо ӯ суҳбат мекардем ва ман як як, ду ду гуфта эхои ҳуҷраро санҷидам. Баъд бо диктофони телефон чанд ҷумлае сабт кардам. Дидам, ки ин утоқ хеле беҳтар аст аз он ошхона. Нохост чашмам ба ҳуҷраи хурдакаке бархӯрду он ҷо ҳам сабти садоро таҷриба кардам. Ҳамон лаҳза худаш ба Муҳаммаду Исматулло паёми садоӣ кардам, ки дӯстон, ман ҷои сабт барои китобҳоро ёфтам. Дидед, дар ин утоқ ҳам аудиокитоб сабт кардан осон нест, ба хотире ки ҳамсоя, ки инҷа зиндагӣ мекунад, гашту гузори уно дар микрофони ин телефон меояд, чун хеле ҳассос аст ва хубам сабт мекунад садора, ки шумо аллакай аудиокитобҳои дигарро гӯш мекунеду гӯш доред. Вале дар аудио ҳамин қадар хубӣ аст, ки уна қайчӣ кардан дар вақти тадвин хеле осонтар аст, роҳаттар аст, албатта, вақте ки шумо аз нав уна қироат мекунед. Вале муҳим, ки ин кор пеши роҳи маро намегирад. Ҳоло дар таҳияи шакли аудиои китоби ғарбзадагии нависандаи Эрон Ҷалол Оли Аҳмад ҳастам, ки онро шурӯъ аз моҳи март дар Ютуб, Телеграм ва ВК канали ман шунида метавонед. Линки ҳама саҳифаҳои ман дар шарҳи бештари ин навор. То ба имрӯз бошад, шаш асар дар жанрҳои гуногун барои хурду калонсолон аудиокитоб шуданд, ки онҳоро дар ҳар куҷое ки роҳатед гӯш карда метавонед. Медонед, Чарли Чаплин чӣ гуфта? Барои ҳар як шахс дар зиндагӣ се чиз лозим аст: ҷасорат, тахайюлот ва каме маблағ. Ман худам барои аудиокитоб гӯш кардан ва унам бо забони русӣ ҳар моҳ 500 рубл медиҳам, аммо барои шумо, ҳамватанони азиз, ройгон ва унам бо забони тоҷикӣ таҳия мекунам. Аудиокитоб гӯш кунед, чун хондан хуб аст, аммо шунидан таъсирбахштар. Ва то дидор дар ватан.